ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 7 августи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 113 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кинед ки ман дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Opel Astra F дар кузофи хечибег астай, комбайни фурӯшӣ астай, дайво матиз астай, хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Фархор, ноҳияи Шуробод, ноҳияи Хуросон, ноҳияи Рудакӣ ва шаҳри Ваҳдат. квартираи арзон астай дар шаҳри Исфара, квартира астай дар шаҳри Роғун ва як квартираи арзони дигар астай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминияи 90 000 сомониш мега ва дукомната квартира астай 55 000 сомонӣ. бардури ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 792 000 рубл да бихарен ва дукомната квартира астай 484 000 рубл. видео имрӯзаро то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода махул мешава. мисли ҳар вақта аддоналайкиро бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. ана ки мирим устуста. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببین ها اتهاوت اینا کارو ببین برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار اینا با گراژی تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها سربلند باشه خانواده باشه اینا بارو رو ببینید برادرها این یگام جای ولش نیست. اینا تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتن برادرها را کار کردن سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم خوب است زندگی کار خوب زندگی کار براتون خوب زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. هو یک مشیران هو تمام زنده باشه. اینا برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانم بود باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکتی بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن روی میکنن تمام. اینا سربلند خانواد باشه. бардурои азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекунад. бо диққат аким мара гӯш кунед. квартира дисен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино дом 5 этажай открытый лестница гуфтагиай. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 23 квадратни метрай. ремонти хонаҳо миёна будай овусеч мега пастаяни ҳастай буҷатош 100%. квартирара вақти фурӯхтан шифонериш меистодай. қарибиш да мактаб бозорча ресторан наздик будай. нарша гуфта ки $22,000 бугу. $22,000 бардурои азиз ба сомони ҳисоб китобиш кардем 240,000 сомон мешава. номерои телефонаш бардурои азиз номерои расияша WhatsApp дорад. занг бизанен квартираи арзонаи шаҳри Душанбе ноҳияи Сино бихарен. ана ки бардурои азиз мегзарем ба як хонаи арзони дигар. хонаи заминие бардурои азиз бо диққат мара гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол 6 сотиқ заминаи дар хона қати веранчӣ кардагӣ бания ҳоҷатхонаш вардоштагӣ тайёрай мега болош нопӯшондаай. дар қарибиш мактаб масҷид балниса наздик будай. ҳуҷҷатош мега 100%. нарша бардурои азизам 90,000 сомонӣ мега. 90,000 сомонӣ. касе харидор бошем бардурои азиз бо арзон мешава. номерои тоҷикистон шама астай номерои россияш да имо WhatsApp дора. бардурои азиз занг бизанен хонаи арзонаи шаҳри Ваҳдат бихарен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаи ачкарик неву бачаи ачкидор навора давом мета. бардурои азиз як рекламача дорем. баъд ин реклама бо хонаҳои бепилда мегзарем. дӯстони азиз компанияке бозоралӣ ва компанияке назара шуморо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай пеши домтон ай пеши ҷои кортон гиҷои да мисол ай бародарода удобнияй мерава ҳамҷа шуморо мегиран ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда миёранд. мошиношон мошинои комфорт ай бардурои азиз. ана ин компанияам компанияи беҳтарин ай. қариби 10 сола
таҷрибаи корӣ дора. Нарша гуфта ки 7500 рубл бук бардруи азиз. Ай ҳамада компания арзон ҳами акай. 7500 рубл агар занг бизанӣ бигӯй ки номеруро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтум тада бо арзон мекна. бардруи азиз мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. касе ки дар Москва қарор дорем бо диққат мара гӯш кунед. мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузови Хечибек, соли баромадаш 1997, судишвориш бензин, объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механик, ҳуҷҷат дора мега. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардро Москва, город Подольск нависагия. ягон сифрша хато гуфтеса бошум дар бар экран бо маълумотша нависагиам. адрес Москва, город Подольск гуфтагия бардруи азиз ҳамин территорияда қарор доштай. наша 150000 рубл мега. 150000 рубл харидори гизала боша бо савдо мешава. дӯстони азиз мегзарем ба чорум эълони имрӯза. касе ки ай фархорем бардруи азиз бо диққат мара гӯш кунед ки хеле нархи навои хеле хонаи фасон дига намеёвен. бардруи азиз хонаи дисен қарор дора дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Навобод. 10 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонтш коробка будай. ҳуҷҷаташ ҳастай, об суветша мега ҳастай ва пеши хонада канали ова мегзара бардруи азиз. мақсад барои обш танқисӣ ягон мушкилӣ нест. дар наздикиш метпункт, масҷид, магазин наздик будай. нарша бардруи азизам 120000 сомонӣ ҷои шичай мега. 120000 сомон ҷои ҷонбироиш будай бардруи азиз. касе ки конкретни харидор боше, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, хонаи арзон аз ноҳияи Фархор бихаред. дӯстони азиз, аз ки ҷое ки хона замин квартира намондесам, комментарда бинависен. бардруи азизи хонаи десен заминаи қарор дора дар ноҳияи Шуробод, деҳаи Дашти Ҷим, 20 сотиқ заминаи хонаи деҳетаҷаи фасони хушрӯкардагӣ, 3 дар хона қати калидору шастай, баня кухни дар дарунаш будай. ремонти хонаҳо замонавияй, об суветш мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона ба тнк маҳкам кардагӣ, ҳоҷатхона ва оғили деҳетаҷа доштай. нарша бардруи азизам 155000 сомонӣ мега. 155000 сомон. хонаи фасони хушрӯ деҳетаҷаи бардруи азиз хеле ки гуфтам, 20 сотиқ заминай дар ноҳияи Шуробод. номерои телефони поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед. бардруи азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як хонаи арзони дига аз ноҳияи Хуросон гап мезанем, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дора дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Ҳилолӣ, қишлоқи Гилрез. 8 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, баня кухни дар дарунаш будай. ремонташ миёна мега, об суветш ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, берини хонада ошхона, ҳоҷатхона, оғил ва дарахтҳои мевадиҳанда доштай. нарша бардруи азизам 180000 сомонӣ мега. касе харидор боша мега, муомилаи хушрӯ мешава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаё, чавхи як кофе талхабзаки ба фикрам ховд бурдесая. мегзарем ба як квартираи фасон бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дора дар шаҳри Роғун, кӯчаи Ҷавонон 29, сентри Роғун дабудай. дом 9 этаҷай, панҷхонага квартира дар 9 этаж қарор дора. тахминан 120 ё 130 квадрат будай. ремонти квартира миёнае бардруи азиз, об суветш мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%. нарша бардруи азизам 180000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. хеле ки гуфтам, панҷхонага квартира дар 9 этаж қарор дора. нархиш 180000 сомон бардруи азиз, беҳтарин нархай бовар кунед. номерои телефони поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанед, қади соҳиби хона маслиҳат кунед. дӯстони азиз,
бардуи азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза як хонаи арзони дига аз ноҳияи рӯдакӣ гап мезанем. Бо диққат гӯш кунед. Хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Султонобод, қишлоқи Қулбулоғ гуфтагиай. 8 сотиқ заминаи хонаи дуошёнаи бардуи азиз, 7 дар хона дора, ремонташ дарунаш шкатур кардагӣ, монтажаш кардагиай. Овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош қарор, сертификат доштай. Нарша бардуи азизам бо маслиҳат гуфтагиай. занг мезанен, аз соҳиби хона нарша мепурсен. нарш бардуи азизам дагаварнояй, цена дагаварной дӯстони азиз. чхеле ки гуфтам 8 сотиқ замин, хонаи дуошёна, 7 дар хона доштай. номерои телефони поёнгиш бардуи азиз ватсап дора, номерои тоҷикистоншам ҳастай. занг бизанен, қайд соҳиби хона маслиҳат кунен. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, якта ана комбайни фурӯширо кардаган, ҳозир амра гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. комбайни фурӯшӣ нива, соли баромадаш 1991 ё 1992 бардуи азиз, ҳамхелияй. сӯзишвориш дизел будай, мотораш 100%, коробкаш механик, ҳуҷҷатошам 100%, баллонош 80%. ана комбай бардуи азиз нахха дуа ягон камбудӣ надора. адрес вилояти Сух, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, деҳаи Хистеварда будай. нархиш 65 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. номерои телефонаш бардуи азиз ватсап дора, занг бизанен, комбайни фурӯширо бихарен. номаш нивае, комбай нива. бардуи азиз, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба як мошини дига. бардуи азиз, мошини десен Daewoo Matiz 3, Daewoo Matiz 3. соли баромадаш 2005, сӯзишвориш бензин, абё мотораш 08 будай, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош 100%, баллонош навай мега. адрес бардуро вилояти Сух, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, деҳаи Хистеварда будай. нарша бардуи азизам 45 000 сомонӣ мега. 45 000 сомон бардуи азиз. мошинои беҳад хубанд, камрасход. касе харидор бошем, бо як ана камтар арзон мекуна. маълумотша дар бар экран навистагим, номерои телефонаш, номерои расияша ватсап дора. занг бизанен, Daewoo Matiz 3-ра бихарен. 2005 солай, беҳтарин мошинайда. бардуи азиз, мегзарем ба 11 эълони имрӯза як квартираи арзони дигара гап мезанем, ба мумкин хайрихиш кунем да. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Исфара, ҷамоати Нурафшон. духонага квартира дар дим этаж қарор дора, 50 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки ана духонага квартира ремонт шудагӣ, мега тайёр даромада зиндагӣ мекунен. ана воқеъ дар шаҳри Исфара, ҷамоати Нурафшонда қарор доштай. омада бинен мега, бо арзон мекунем. беҳуда неки занг назанен мега. нарша бардуи азизам 55 000 сомонӣ мега. арзон мекунане ки аму квартира мерем, пеши квартира мерем, ба нарх наво мекунен. 55 000 сомон нарх наво ай пеш мекунем мега. харидори аниқ занг бизанен. хайнам хеле бардуи азиз, ин бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки ана Opel Хечибек ай Москва рӯй кардан, аз куҷое ки комбайни фурӯшӣ, Матизи фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон рӯй кардан. ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаяш ки дорам, ин ядона лайкира бижихен ва касе дар канали мо меҳмонен, подписатся кунен ва битонен ҳамин видеоро падилитса кунен, бародарода ватсапошонда падилитса кунен, бигӯен ки ҳамхели канал ҳастай, бигӯен ки хона реклама мекуна, мошин реклама мекуна, замин реклама мекуна. хулоса бардуи азиз, чизе ки барои фурӯш боша, мо реклама мекунем. фақат дар ин рақамҳои десен дар ватсап рӯӣ мекунен, мегӯен ки акен ҳамин хели фурӯшия, ин ҳамин нархи навоай, менависен маълумотша, мо мегирем, реклама мекунем дӯстони азиз. ва бардуи азиз, дигар гапам надорам. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгириро неки фаромӯш накунен. лайк, комментария бинависен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.